ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. 22 август дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мудири кулли хазинаи кувайтии рушди иқтисодии араб Валид Албаҳарро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот масоили ҳамкории ҷумҳурии Тоҷикистон ва хазинаи мазкур баррасӣ гардид. Тоҷикистон ба таҳкиму тавсияи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо давлати Кувайт таваҷҷӯҳи пайваста зоҳир менамояд ва Кувайтро шарики муҳими худ медонад, изҳор доштанд дар оғози суҳбат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. ҷараёни тавсияи ҳамкории Тоҷикистону хазинаи мазкур дар маблағгузории лоиҳаҳои муҳими зербиноӣ, аз ҷумла сохтмони роҳҳои мошингард, барқарорсозии шабакаҳои барқӣ ва обёрӣ бо қаноатмандӣ таъкид гардид. пешвои миллат изҳор доштанд ки ҳоло дар Тоҷикистон барои таъмини аҳолии кишвар ва минтақа бо нерӯи сабз ва рушди иқтисоди сабз чораҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. дар ин робита ҷалби сармояи кувайтӣ ба соҳаи энергетикаи барқароршаванда, бахусус гидроэнергетика ва таҳкими зербинои энергетикаи барқӣ зарур дониста шуд. афзун намудани маблағгузории хазина барои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва нақлиёт мувофиқи мақсад номида шуд. ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафҳо гуфтугӯи судманд сурат гирифт. 22 август президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон маросими истиқболи расмӣ, мулоқоту музокироти сатҳи олӣ, имзои санадҳои нави ҳамкорӣ ва нишасти матбуотӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. 22 август президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақомро бо нишони эҳтирому самимияти баланд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. муҳтарам президент ва кишвари дӯст ва меҳмоннавози Тоҷикистон, хуш омадед. Жоғари мартабали президент Қонақ Зайда достиги дарасхан Таҷикистон елане хуш қилдем. ба хотири пазироии сазовори сарвари давлати дӯсти Қазоқистон, майдони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо шиорҳо ва парчамҳои давлатии Тоҷикистону Қазоқистон идона ороста шуд. ҳамчунин шумораи зиёди ҷавонону наврасони кишвар бо гулу парчамҳои ду кишвари дӯст, бо шиорҳои тараннумгари дӯстӣ ва барномаи махсуси фарҳангии меҳмони олиқадрро пазироӣ намуданд.
ضمن صحبت کوتاه در فرودگاه سرور دولت محترم امامعلی رحمان، پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم جومرت توکایف را به تاجیکستان خیر مقدم گفته اظهار باوری نمودند که نتیجه های سفر دولتی برای تحکیم و توسعه مناسبت های دوستی، همکاری و همدلی دو کشور مساعدت خواهد کرد. بیستودوم آگوست مراسم استقبال رسمی پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم جومرت توکایف در میدان قصر ملت که به خاطر پذیرایی مهمان عالی قدر ادانه آرای یافته بود برگزار گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم جومرت توکایف را صمیمانه استقبال گرفته به بالای شاه صوفه فخری دعوت نمودند.
برای استقبال از بین آماده باش. جناب عالی پرزیدنت جمهوری قزاقستان باتالیون قراول فخری با مناسبت سفر دولتی شما به سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر باتالیون قراول فخری پادپالکونیک حافظ‌زاده. Председатель Маджлиса премьер-министр, руководитель исполнительного. Уважаемый Касым-Жомарт Кемерович, приветствую вас в Таджикистане.
Мы очень рады вашему государственному визиту. Уверен, что его итоги придадут новый импульс нашим отношениям. Они сегодня развиваются динамично в политическом, торгово-экономическом, культурно-гуманитарном измерении и в сфере безопасности. Готов обсудить с вами состояние и перспективы сотрудничества наших стран, а также международный региональный вопрос. Еще раз приветствую вас в Таджикистане, уважаемый господин Джамал Кемерович, и желаю вам приятного пребывания в нашей стране. Слово. Уважаемый Имам Али Шарипович, прежде всего хотел бы выразить сердечную благодарность за исключительное радушие, гостеприимство, которое было оказано мне с первых минут пребывания на древней священной таджикской земле. Отношения между Казахстаном и Таджикистаном развиваются успешно по восходящей линии практически по всем направлениям. Мы являемся надежными союзниками. Мы ценим отношения Таджикистана, таджикского народа к Казахстану, к казахскому народу. Но останавливаться на полпути нельзя. Мы должны дальше двигаться вперед. Поэтому задача данного визита, как вы правильно сказали, придать самый серьезный импульс развитию нашего сотрудничества. Сегодня будет подписан договор о союзнических отношениях. Это договор исторического значения, на мой взгляд. Поэтому полагаю, что у нас состоится интересный обмен мнениями по всем интересующим нас вопросам. Спасибо вам. баррасии масоили ҳамкории тоҷикистону қазоқистон ва мавзуоти мубрами минтақавию ҷаҳонӣ дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосим Жомарт Токаев оғоз гардида дар вохӯрӣ бо ҳаятҳои расмии ду ҷониб идома ёфт. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмони олиқадр ва ҳайати ҳамроҳашро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба Қосим Жомарт Токаев барои таваҷҷӯҳи шахсияшон ба таҳкими ҳамаҷонибаи муносибатҳои Тоҷикистону Қазоқистон ки асоси онро робитаҳои ошкоро, эътимодбахш ва самимӣ ташкил медиҳанд, изҳори сипос намуданд. Зимни вохӯрӣ масъалаҳои ҳамкории минбаъда дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, саноат, энергетика, молия ва бонкдорӣ, кишоварзӣ ва дигар самтҳои мавриди манфиатҳои дуҷониба муҳокима гардиданд. Таъкид карда шуд ки Қазоқистон дар миёни шарикони тиҷоратии Тоҷикистон мақоми пешсаф дошта, нишондиҳандаҳои гардиши мол миёни ду кишвар дар ҳоли афзоиши устувор қарор дорад. Чунончи ҳаҷми гардиши мол миёни ду кишвар дар нимсолаи соли равон дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 20% афзуда аст. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки ҳаҷми гардиши молро то ба $2 миллиард амрикоӣ расонанд. Гуфта шуд ки дар Тоҷикистон 92 корхонаи муштарак бо ҷалби сармояи Қазоқистон ва дар кишвари дӯст 89 корхона бо иштироки соҳибкорони тоҷик фаъолият дорад. давоми 5 соли охир ба иқтисоди Тоҷикистон $700 миллион амрикоӣ аз Қазоқистон сармоя ворид гардидааст. Зимни музокирот иқтидори бузурги мавҷуда барои густариши минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод ва сармоягузорӣ таъкид карда шуд. Аз ин тавре ки таъкид гардид, натиҷаҳои форуми тиҷоратии Тоҷикистон ва Қазоқистон ки 21 август дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар Душанбе баргузор шуд, дарак медиҳад. Дар ҳошияи ин чорабинӣ ҷонибҳо 14 қарордоди тиҷоратӣ ва созишномаи ҳамкорӣ ба маблағи умумии $1.2 миллиард ба имзо расониданд. Дар ин зимн пешниҳод гардид ки самаранокии кори комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодию тиҷоратӣ тақвият бахшида шуда, иқтидори он мавриди истифодаи васеъ қарор гирад. таъкид гардид ки дар соҳаи саноати Тоҷикистон барои ҳамкорӣ дар бахшҳои кимиё ва маъданҳои кӯҳӣ, аз худкунии конҳои нафту газ, ангишт, коркарди алюминий ва дигар металлҳо имкониятҳои зиёд мавҷуд аст. Зимни вохӯрӣ тезонидани раванди татбиқи лоиҳаи таъсиси 3 маркази логистикӣ барои интиқоли маҳсулоти содиротии Тоҷикистон ба Қазоқистон зарур шумурда шуд. Гуфта шуд ки имрӯз беш аз 80% содироти меваю сабзавоти Тоҷикистон ба Қазоқистон равона мегардад ва ин раванд дар ҳоли афзоишёбӣ қарор дорад.
аз Қазоқистон ба Тоҷикистон бошад ба миқдори калон гандум, орд ва дигар маҳсулоти ғалладонагӣ ворид мегардад. Танҳо дар соли гузашта ҳиссаи ин намуди маҳсулот дар сохтори умумии воридоти Тоҷикистон аз Қазоқистон қариб 40%-ро ташкил дод. Дар мулоқот бо изҳори қаноатмандӣ атрофи татбиқи мувофиқаҳои дар соҳаи рақамикунонӣ ба даст омада, таъкид гардид ки соли равон 100 мутахассиси ин бахш аз Тоҷикистон дар марказҳои муосири технологияҳои иттилоотии Қазоқистон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. аз сатҳи ҳамкорӣ дар соҳаи нақлиёту транзит, боркашонию мусофирбарӣ ва кушодашавии хатсайрҳои автобусҳо ва парвозҳои мунтазам миёни пойтахтҳои ду давлат изҳори қаноатмандӣ карда шуд. рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои сайёҳӣ ва робитаҳои байни минтақаҳои ду кишвар аз мавзӯъҳои дигари вохӯрӣ буд. зимни мулоқот таъкид гардид ки муносибатҳои байни парлумонии кишварҳо бо суръат таҳким ёфта истодааст. дар ин самт фаъолияти комиссияи доимӣ оид ба ҳамкории палатаҳои болоӣ ва гурӯҳҳои дӯстии палатаҳои поёнии парламентҳо назаррас арзёбӣ карда шуд. гуфта шуд ки айни ҳол дар муассисаҳои олии таълимии Қазоқистон наздики 400 шаҳрванди Тоҷикистон ва дар кишвари мо 100 донишҷӯ аз давлати дӯст таҳсили илм доранд. дар ин зимн ҷонибҳо андешидани тадбирҳои муштаракро барои рушди ҳамкорӣ дар соҳаҳои илму маориф, фарҳанг ва санъат зарур шумурданд. таъкид шуд ки ҳамкорӣ дар соҳаи амният дар муносибатҳои ду кишвар мавқеи муҳим дорад. ҷонибҳо минбаъд низ ҳамоҳангсозии фаъолияти хадамоти махсусро дар самти мубориза бо терроризму ифротгароӣ, зуҳуроти радикализм, ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ аз ҷумла гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои киберӣ зарур донистанд. дар ҳафти музокирот ҷонибҳо ҳамчунин ҳамкории кишварҳо дар чаҳорчӯби ташкилоту созмонҳои минтақавию ҷаҳонӣ аз қабили Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиёро баррасӣ намуданд. 22 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимжомарт Токаев дар қасри миллат дар маросими муаррифии лоиҳаи ҳамкорӣ оид ба ҳукумати электронӣ иштирок карданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки ҷорӣ кардани ҳукумати электронӣ тақозои замон аст ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти талаботи ҷомеа ба ин раванд таваҷҷӯҳи рӯзафзун зоҳир менамояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурии Қазоқистон ва ба президенти ин кишвар муҳтарам Қосимжомарт Токаев барои мусоидати амиқ дар амалисозии ин раванд изҳори сипос намуданд. баъди анҷоми маросими муаррифии лоиҳа, сарони давлатҳо ба коршиносони соҳа барои расидан ба ҳадафҳои созанда ва татбиқи самараноки он комёбиҳо хоҳон шуданд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. саломат бошед.